салом дӯстони азиз, имрӯз 8 октябра саҳар қати баъди ҳамаро гасил кардан қати кӯдакон мондем. Завтрак тайёр кардастам ман дар иҷа. Хай кӯдакон тухм бирён мехӯрдам ва ёда тухм бирён кардам. Қати картошка завтрак да, барои ки завтраки мо аллакай соати 11 дар тухри омадак да. Хидмда будам хеле завтракча. имрӯз як гала нақша дорем. Хай дар давоми видео якҷоя мебинем ки мо чӣ кор бо рӯқати имрӯз машғул мешавем. рости гап ҳамқа ҳаваси влог сёмка кунӣ нест ки дар хона ку умуман дигар кору қати банд ҳастам. ба ҳамин хотир яке дар ёдам раса ягон фрагмент запис мекунам. А так хеле ранги пештара бушини сёмка кунӣ не. тамошобинон, мо ози қати шараф як гала план дорем. манижа қаси бояд ки ирӯз ҷумъаяй тирма передача мебурдем. бой қачи зигар хушон нададодай медоне то манижа арӯз соска салон маҳкамай ку навигариҷа асфальт то манижа арӯз соска соат 1 шуд. бо боро да хонаи чамай то хонаи чам бурем 2 мешава. аюҷа бурем хиди юҷа 3 мешава. очират мо намерасам. ба фикрам ки намерем ирӯз, барое ки точно мо ирӯз успеҳ намекунем. ма бовар дорам ха агар бору моқатимон мебуд успеҳ мекардем, ки мо урӯз харид карда будем. дар хонаи чам монда будем. манижа харид карда буд, навбати манижа буд. ва бисёриҳо гуфтанд ки бахусус фақат шумо мебаред. Не, просто шумо мара бурдан дар видео мебине. мебара апам, мебара янгам, навбатаки дайда касе имконият дора мебара. ман вақте мебарам ки пули ютуб биёяд. вале ин моҳ кризиса, ва моҳи дига значит не, ман ҳамин октябра 2 моҳа када мегирам, баъд мебарам насиб баъди 20 моҳ. хулоса мо сотаки нарафтем. ина тренажёри бепул намедона чикор даиш бика. мо рафтем то хонаи очам дар расидем чизоро овардем. монди соат 3 шуд. ман гуфтам мо се равно рафта наметавонам. ман 15 заряд дору дар парк медрем мерем гуфтем. тамошо када тасаввур кунед то ватана пиёда омадем дар таги ин ҳами домо чӣ буда ҷои косметика фурӯшӣ буда. манижа специально ҳамиҷа овард мора. мегӯм чӯ ай ҳамиҷа мега иҷа звиздоҳо мехаранд. ай ҳамиҷа чӯ и ай куҷо мебиёра қимата ман бади книга ё уну значоки биби ҳамон hb намо короче hb буда. дурума бая биби зам совусхай наиҷа вавилон мо ватан чиз вор мешем. азалият мурд. ина бине маниша чӣ гирифт. туш ҳумайро дидисти анами туша дар германия ма будам соли 2017 ҳумайро мала оварда буд дортмунд. ҳолиам далаи оинаи ман мондагия 80 сомонӣ буда. не туш 80 сомонӣ ба евро муқоиса кунед. немисо буд. немисои тоҷикои немис короче дар росман бо манижа инаира гирифт. медониши ви и ҳолиам ҳами компания будае. ҳами компания ҳолиам буда. мо нав калон мешдем. туши кабу туши каришт. боб чӣ гирифтания? может дига намегирифт. салом дӯстони азиз, чандума дилу? наҳумай рӯз кар чандумай рӯз? 20 чандум дина дар дафтартон навистем? ирӯз наши нҳами октябр маҷлис файрод кардиан. ҳамара сумкаҳои кӯдакура гирифтиан. агар форат дада гуфтаи сумкаҳои кӯдакута набран нагире маҷлис биёем. барами хулоса ина дӯстони азиз мактаби рақами 124 ди ноҳияи фирдавсӣ.
сумка چی سумкашу нагуфтам мо гирифтем ки маҷлис би агар маҷлис расистем сумкамона гирифтани хӯҳарам чарқати омад ки ки намери саат 9 чанба ман ним соат пас мерам боя сумка як табуша сумкаш Дилафрӯз овардам сумкаи Дилафрӯз қати сумкаи Шараф ҳоли Дилафрӯз дар мактаб влог мекунад то ман маҷлис биромадам ё метарсӣ телефон дар даст мо омадем маҷлис биши Дилафрӯз ҳам қаҳва хунук шуда якбора ки хунуки хӯрдаистем ки хай хайрат жалба да хондан да интизом нест проблема нест аз я пеш директор биромадан дар кор масъалаи синфгузаронии Дилафрӯз қад дигар тенҷи амонӣ ва хеле ки як видео да Дилафрӯз гуфта буд худам гуфта будам ку че як гудак ҷанг омада ҳавай нав жалватса карда рӯ паримаш пеши ман даштебда нав жалватса карда ки о че Дилафрӯз ман гуфтам ами шимое омада ба сари гудаки ман дод задем ман хеле гуфтам да гуфтам ҳақ надорид дод задед вай ноболиғай ман волидайни аму масъулияти ами кудак да мара занг зан кудаки мара дод назан гуфтам шумо кудактонда пул натие мегӯ як кудаки ман пул меоварда боша як сим ай ман намедонам 3 сим меоран чанд хай ами максимум 3 ё 5 10 сим намеоран кудакои ман кудаки 10,000 сум чизе кудаки ман да чиз нахарад рум пурум ҳами сар кад кудакои ки синфои 4 синфои 3 сир карда то унҷара бурдян короче опурчонзис кудаки ман гуфтестам ша ҳами вой када мада фарқш нест да опа хонда да Германия хонда мафтадам оз амҷа ягон кас гуфта ки мо да Германия хондем гуфтем чи гуфтем гуфтестам бо тари мега айма майдаи ман гуфтам ту айма майда гӯш кун мара гӯш кун гуфтам ту гӯш кун айма майдаи мара гӯш кун гуфтам ман жалватса мекунам вай духта синфи 5 чо овардиан да синфи 3 мондиан шад Дилафрӯз синфи 4 бояд шавада пас закон ман гуфтам ки гӯш кун гуфтам ман жалватса брат жалватса ки да кадоме мекунӣ да касе мекунӣ бра жалватса ки гуфтам ман гуфтам метонистам айрӯи маълима жалватса кунам ки ту омадӣ додвой кард дар сари кудаки ман маълима хап кард истодна ки ман рӯи хотири маълимае кора накардам гуфтам хақа вағ кард баррафт хай духтар та намоқад духтари ман гарда духтари ман нагуфтай ки бихар маълима мега духтариш характериш ранги бачаҳояй ман Дилафрӯз 10 бор мегӯям ки қатъи ҳамон нагард бо чима мегардӣ бо мега ки духтари ман мега вай ҳар рӯз манам мега пай асунта 50 дирам ман надорам маълимашон гуфт ки дига пулшон натием пул мактаб наёранд фаҳмидӣ не намеёрӣ тамом ман оз дадатам мегӯ тамошобинон кариш духтаро мегӯм фактишко мегӯянд иҷада бачаҳо ҳам ҳастанд бачаҳо бугӯ иҷада духторо ҳам ҳастанд лекин аз самом дили мактаб да бачаҳо мегӯям ху салом бачаҳо мардакон хулоса короче баъди маҷлис ҳоли маҷлиса бо подробно мегӯм чӣ дар оҷа омадем ана чӣ овардем корум для пишаков короче инҷа мероприятияи хайриявӣ буда намедонам мехарӣ миёрӣ метӣ пишакода не намедем намеҷа да кошечки мехарӣ так yaxshi durun dromerage yo berunda durun budraku durun abi ҷои сагбора рафтем хаям приютай чай бурдем чизоро додем омадем ирӯз 9 октябрай уже 9 рӯз шид не ки очира тамом нашда батишкои очират дар 9 ҳам хадай так что ма сеюм да шумо да 2 октябр не 3 октябр да видео карда будем очират буд ҳолам очирада майдам ҷаха зур буд компания зур буда инами амроҳои ма оча рафтем инаис ман мерам рафт иш вообще биромада дигар намедроя ман хай мондам да дуруния лимонад рехтум истодам ки ози амроҳо меоянд иш адами уш рафт дигар наёмадан хаба биромадем биромадем гадакои дикас да берун истодиян концерт уҷа живая музыка диджей пиджей хай короче планора вайрон када
Даиджа мо Bella Pizza дромадем. Манҷа биём ҷа бутурем. Даиджа музика итальянский, авторский хондиста. Ба ҳамин хотир ма отдельно голос запис кардам. Камтара кишидем дамҷа я пицца гирифтем, я лимон чой гирифтем. Пиццаш хеле бамазза буд. Худем бо бурор омадем обратно паи хонаравӣ шидем. Ростига биромадем аллакай торикӣ шидай. Патичко, ҳамин патичко ближе к сердцу удобный тарай. Чӣ бигӯм хидитарай да. Мара хеле менависанд. Патичко нагӯ обуначиён гӯй. Мара ханда мегирад. Ма журналда кор мекардам. Обуна савед баба ҷалаи мо. Ҳави гап дар ҷои ма зада буд. Хулоса дӯстони азиз мегӯм. Биромадем пицца хайд. Манижа бурдагмон. Ана к тарафи хона мера ин моека боша машини моеда парсай вара бешуфта боша. Мерем хона к майда. Соат ягон 7:30 хунукай уже торик зимистон ва қариби ва чӣ? ҳамин сол тамошо мекунем. Дӯстони азиз, мо шарт кардагем қади манижа. Ози ман дар шумо мегӯм. Як бори дига мо вай сол, ай соли ман омадагим шу бояд мекард. Хаб шу мекард бояд. Баъд мо короче дӯстони азиз шарт кардем. Манижа гуфт ман ҳамин сол шу мекунам. Ман рамонали манижа будем. Гуфтем манижа ҳамин сол шу намекунам. Мекунам гуфт. Ман ба чӣ шарт мекунем? Гуфтем ува холодильники нав надоштум ман. Во холодильники нав надоштум ман моҳи апрел гирифтам холодильники нав. Баъдем ба хая холодильник ин моҳои январ шарт кардагем мо. Ба як холодильник гуфтем майли гап нест. Гуфтем то декабра 31 декабра ту шу накунӣ як холодильник мо дам вай мекунӣ. Короче мети агар ки 31 то 31 декабра ту шу кунӣ мо туда. И гуфт не мара холодильник читар кунам мара пулс. Хай майли мо гуфтем мо туда пулс ҳаметем ту холодильник оли шарт кардагем. То 31 декабра тамошо бино. Рӯзои ба шумор монд я ноябр, декабр 2 моҳ. Ака мебинем кани шу мекуна ё намекуна. Хай нормально, як $100 не, $10,000 не. Нормально, хай 5,000. ҳо. Аммо датаи туй маълум шуд метим.